салом бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии вақтро аз телевизиони душанбе манзуратон мегардонем. Дар студия бо хабарҳо Валиҷон Шарифзода. Дар оғоз мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати хабарҳо. мулоқоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо кормандони нерӯгоҳи обии Роғун ва фаъолони шаҳри Роғун. натиҷаи сафари расмии раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва ҷумҳурии Қазоқистон. ташкили чорабиниҳои омӯзишиву иҷтимоӣ дар шаҳраку маҳаллаҳои пойтахт аз ҷониби сохтору мақомоти гуногун. ин навбат дар маҳаллаи Фалакони ноҳияи Шоҳмансур. 27 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Роғун бо кормандони нерӯгоҳи обии Роғун ва фаъолони шаҳри Роғун мулоқот намуданд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди боздид аз маҳалли бунёди нерӯгоҳ ва шиносоӣ бо раванди корҳои сохтмонӣ бо таҳлилҳои амиқ андешаронӣ намуда, барои вусъати корҳо ва назорати сифат дар назди коргарон вазифаҳои мушаххас гузоштанд. 27 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Роғун бо кормандони нерӯгоҳи барқии обии Роғун ва фаъолони шаҳри Роғун мулоқот намуданд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди боздид аз маҳалли бунёди нерӯгоҳ ва шиносоӣ бо раванди корҳои сохтмонӣ бо таҳлилҳои амиқ андешаронӣ намуда, барои вусъати корҳо ва назорати сифат дар назди коргарон вазифаҳои мушаххас гузоштанд. таъкид гардид ки нишондиҳандаҳои то имрӯз ба даст омада нисбат ба боздиди соли гузашта беҳтар ва назаррас мебошанд. оид ба аҳамияти иншооти муҳими соҳаи энергетика андешаронӣ намуда, сарвари давлат иброз доштанд ки бо бунёд ва пурра ба корандохтани Роғун мо имрӯзу фардои ободи Тоҷикистон ва зиндагии бо саодати наслҳои имрӯзаву ояндаро таъмин мекунем. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки ду агрегати аввалини нерӯгоҳи Роғун аз ибтидои ба истифодадиҳӣ то имрӯз 9.1 миллиард киловатт соат нерӯи барқ истеҳсол кардааст, ки маблағи он 2.1 миллиард сомониро ташкил медиҳад. гуфта шуд ки соли 2026 иваз намудани чархҳои кории муваққатии агрегатҳои панҷум ва шашум ба чархҳои кории доимӣ дар назар аст ва бо амалӣ гардидани ин иқдом ҳаҷми истеҳсоли нерӯи барқ боз ҳам афзоиш меёбад. зимни таҳлили вазъи корҳои сохтмонӣ, таъмин намудани суръату сифати корҳои сохтмони нерӯгоҳ, инчунин дар сатҳи баланд ва бо риояи стандартҳои байналмилалӣ тезонидани бунёди сарбанд ва дар муҳлатҳои муқаррар гардида ба истифода додани иқтидорҳои навбатии нерӯгоҳ зарур шумурда шуд. таъкид гардид ки аз оғози соли 2025 барои корҳои анҷомёфта аз ҳисоби маблағҳои буҷетӣ 4.3 миллиард сомонӣ пардохт гардидааст. дар маҷмӯъ аз соли 2008 то имрӯз аз ҷониби ҳукумати кишвар барои анҷом додани корҳои сохтмони нерӯгоҳ аз ҳисоби буҷети давлатӣ ва дигар манбаъҳо беш аз 48 миллиарду 100 миллион сомонӣ маблағ равона карда шудааст. ҳоло дар иншооти нерӯгоҳ 18300 нафар коргарон ва кормандони муҳандисиву техникӣ фаъолият дошта, шумораи мошину механизмҳо ба 3721 расонда шудааст. аз ҷумла таи давраи солҳои 2024-2025 барои суръатбахшии корҳои сохтмонӣ ба майдони сохтмон 443 мошину механизми нав ворид карда шуд. барои вусъати корҳо ва иҷрои саривақтии нақшаи пешбинишудаи сохтмон, роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фармоишгар ва пудратчиёни бунёди нерӯгоҳи барқии Роғунро вазифадор намуданд. аз ширкати Вибил талаб карда шуд ки бо баландбардоштани сарбанд дар муҳлатҳои муқаррар гардида обгирии обанборро то охири моҳи сентябри соли ҷорӣ дар сатҳи 1100 метр таъмин намояд. ширкати Вибилд вазифадор гардид ки бо истифода аз боду ҳавои мусоид корҳоро бо реҷаи шабонарӯзӣ роҳандозӣ намояд, шумораи мошину механизмҳоро зиёд карда, захираи ҳаҷми зарурии маводи сарбандро таъмин ва барои истифодаи самаранок аз хатти конвейерӣ тадбирҳои амалӣ андешад. ширкати Тоҷик гидроэлектромонтаж супориш гирифт ки нақби сохтмонии қабати чорумро бо тамоми иқтидори он то мавсими селобҳо
یعنی نه دیرتر از ماه اپریل سال 2026 برای استفاده آماده نماید. سرور دولت محترم امامعلی رحمان به شرکت‌های پودرتی دستور دادند که برای در مهلت‌های مقرر گردیده و با صفت بلند انجام دادن کارها تدبیرهای علاوه‌ای اندیشند. گفته شد که حکومت کشور به حل مسائل اجتماعی اهالی که از منطقه زیر آب شونده کوچانده می شود توجه دائمی ظاهر نموده در این سمت تدبیرهای ضروری را عملی کرده ایستاده است. تاکید گردید که مدیریت منطقه زیر آب شونده تا امروز 15400 اعضای عائله‌های در مرحله یکم و دوم منطقه زیر آب شونده قرار داشته را از ناحیه نورآباد و شهر راغون در ناحیه‌های دنغره، نورآباد، رودکی، فیض‌آباد و شهرهای ترسونزاده و راغون با منزل‌های دائمی زیست و قطعه‌های زمین نزد حولگی تأمین نموده است. رهبر دولت تاکید داشته که در محل ساختمان نیروگاه و اطراف آن همزمان بنیاد راه و پل‌های ماشینگرد ادامه داشته به مسئله کشیدن خط آب نوشاکی اهمیتی جدی داده می شود. در فراورد سخن پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان با مقصد در مهلت‌های مقرر گردیده به استفاده سپردن انشاءات فاصلوی و اقتدارهای نوبتی نیروگاه راغون اینچنین جلب مبلغ در نزد وزارت و اداره‌های مربوطه، شورای ناظران جمعیت سهامی نیروگاه برقی آبی راغون، جمعیت سهامی نیروگاه برقی آبی راغون، مؤسسه دولتی مدیریت منطقه زیر آب شونده نیروگاه برقی آبی راغون و شرکت‌های پودرتی وظیفه‌های مشخص گذاشتند. پس از سخنرانی پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان اوید بر رفت کارها در نیروگاه برقی آبی راغون، سروزیر جمهوری تاجیکستان محترم قاهر رسولزاده گزارش داده از جمله اطلاع دادند که کارها در همه سمت‌ها با مرام ادامه دارند. اظهار باور و دلپوری نمودند که همه سپارش و توصیه‌های پیشوای ملت برای تا ماه آگوست سال 2027 رسیدن به استقلال انرژتیکی کشور سر وقت و با صفت بلند اجرا می شوند. санаҳои 26-27 август раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ба ҷумҳурии қазоқистон сафари расмӣ анҷом доданд. дар доираи ин сафар раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ бо президенти ҷумҳурии қазоқистон муҳтарам қосим жомарт токаев ва раиси сенати парламенти ҷумҳурии қазоқистон мавлен ашимбаев мулоқот анҷом доданд. шиносоӣ бо фаъолияти технопарки байналмилалии астана хаб аз ҷумлаи барномаи сафар буд. дар заминаи сафар масъалаҳои муҳими рушди ҳамкориҳои дуҷониба хоса дар самти робитаҳои байнипарлумонии мавриди баррасии ҷонибҳо қарор гирифт. гузориши муфассал дар ин бора. 26 август раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ҷиҳати анҷом додани сафари расмӣ вориди шаҳри остонаи ҷумҳурии қазоқистон шуданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Нурсултон Назарбоев раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалиро раиси сенати парламенти ҷумҳурии қазоқистон мавлен ашимбаев сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷумҳурии қазоқистон ва дигар намояндагони расмӣ самимона истиқбол гирифтанд. дар ҳошияи сафари расмӣ дар шаҳри остона раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ бо нишони эҳтиром ба таърих ва ваҳдату ягонагии мардуми қазоқистон дар назди маҷмӯаи муҳофизони ватан гулчанбар гузоштанд. дар маросими гулчанбаргузорӣ раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалиро муовини раиси сенати парламенти ҷумҳурии қазоқистон, муовини ҳокими шаҳри остона ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ карданд. дар доираи сафари расмӣ дар ҷумҳурии қазоқистон раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ бо раиси сенати парламенти ҷумҳурии қазоқистон мавлен ашимбаев мулоқот анҷом доданд. зимни мулоқоти хосаи роҳбарони палатаҳои болоии парламентҳо ва музокироти васеъ бо иштироки ҳайатҳои парламентии тоҷикистону қазоқистон, ҳолати кунунӣ ва дурнамои муносибатҳои дуҷониба, робитаҳои байнипарламентӣ, инчунин масоили мубрами рӯзномаи байналмилалӣ ва минтақавӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. нахуст раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ
برای دعوت جهت انجام سفر رسمی به جمهوری قزاقستان با رئیس سنت پارلمانت جمهوری قزاقستان اظهار سپاس کرده علاقمندی جانب تاجیکستان را به سطح بلند دوستی و همکاری بسیار جانبه با قزاقستان تاکید داشتند. جانبها از تمایل مثبت مناسبت‌های استراتژیکی و همپیمانی بین جمهوری تاجیکستان و جمهوری قزاقستان اظهار قناعتمندی نموده سهم بارز سران دو دولت محترم امامعلی رحمان و قاسم ژومرت توکایف را در تقویت این روند بلند ارزیابی کردند. اهمیت تاریخی امضای عهدنامه درباره مناسبت‌های همپیمانی میان جمهوری تاجیکستان و جمهوری قزاقستان که در تاریخ همکاری دو کشور صحیفه نو بازنمود ذکر کرده شد. رابطه‌های بین پارلمانتی یکی از سمت‌های کلیدی مجموع مناسبت‌های بین دو کشور نامیده شد. مجلس ملی و سنت پارلمانت همکاری متقابلا سودمند خود را پیوسته و در سطح صفتاً بلند راه‌اندازی نموده در تحکیم مناسبت‌های بااعتماد بین دولت‌ها نقش روزافزون دارند. از رشد منظم مناسبت‌های دوجانبه کشورها ساحه‌های سیاسی، تجارتی و اقتصادی، فرهنگی و گومانیتاری، علمی و تکنیکی و حربی و تکنیکی اظهار قناعتمندی کرده شد. توجه جانب‌ها به گسترش پیوسته همکاری‌های تجارتی و اقتصادی و سرمایه‌گذاری ظاهر گردید. بخش‌های صنعت کوهی، صنعت سبک، خوراکواری و کیمیا، متالورگیای رنگ، داروسازی، ماشینسازی، کشاورزی، انرژتیکا، نقلیات و کمونیکاسیا سمت‌های افضلیت‌ناک همکاری اقتصادی تاجیکستان و قزاقستان نامیده شدند. رقم کنونی اقتصادیات از سمت‌های آینده‌دار همکاری میان دو دولت معنیداد گردید. تاکید کرده شد که تاجیکستان و قزاقستان در بررسی مسئله‌های آب و اقلیم و استفاده عاقلانه ذخیره‌های آبی منطقه همکاری ثمره‌بخش براه ماندند. در ادامه جانب‌ها به مسائل وابسته به توسعه و گسترش رابطه‌های فرهنگی و گومانیتاری به خصوص معارف، علم و فرهنگ توجه خاص ظاهر نمودند. برگزاری روزهای فرهنگ و تشکیل همایش‌های مشترک علمی و عملی و فرهنگی مهم ارزیابی شد. وابسته به مسئله‌های مبرم روزنامه جهانی و منطقوی تبادل افکار انجام یافته. جانب‌ها از ادامه همکاری سازنده دو دولت در سمت تحکیم سرحدات و مقاومت مشترک علیه تهدید و خطرهای فراملی جانبداری کردند. 26 آگوست در حاشیه سفر رسمی در جمهوری قزاقستان رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی با پرزیدنت جمهوری قزاقستان محترم قاسم ژومرت توکایف ملاقات انجام دادند. در آغاز ملاقات محترم رستم امامعلی پیام و تمنیات گرم و صمیمی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان را به پرزیدنت جمهوری قزاقستان محترم قاسم ژومرت توکایف رسانیدند. ضمن ملاقات مجموع مسئله‌های مناسبت‌های دوجانبه تاجیکستان و قزاقستان مورد بررسی قرار داده شد. جانب‌ها به مسائل رشد مناسبت‌های دو کشور در بخش‌های سیاسی، اقتصادی و فرهنگی و بشردوستی توجه خاصه ظاهر نمودند. مسئله‌های امنیتی، خاصتاً تأمین امنیت و ثبات در منطقه از جمله موضوع‌های دیگر مذاکرات بودند. پس از انجام ملاقات در قصر یکارده، مراسم سرفرازگردانی رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی با مکافات دولتی جمهوری قزاقستان برگزار گردید. برای سهم ارزنده در تحکیم مناسبت‌های دوستی و استراتژی جمهوری تاجیکستان و جمهوری قزاقستان از جمله گسترش مناسبت‌های بین پارلمانتی محترم رستم امامعلی با اردن دوستی درجه 2 سرفراز گردانیده شد. مکافات دولتی را به محترم رستم امامعلی پرزیدنت جمهوری قزاقستان محترم قاسم ژومرت توکایف تقدیم نموده سهم ارزنده رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی را در گسترش مناسبت‌های نیک و همسایگی دو کشور دوست و برادر تاکید نمودند. رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی از قدردانی خدمت‌هایشان و سرفرازگردانیدن با مکافات دولتی جمهوری قزاقستان به پرزیدنت این کشور اظهار منتداری صمیمی بیان نمودند. در ادامه روز در دایره برنامه سفر رسمی در قزاقستان رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی در شهر آستانه از تکنوپارک بین المللی استانه هاب بازدید به عمل آوردند. اطلاع داده شد که استانه هاب یکی از کلانترین تکنوپارکان بین المللی استارتاپ های اطلاعاتی و تکنولوژی در آسیای مرکزی به حساب می رود. روند مذکور سال 2018 با مقصد دستگیری و رشد شرکت های تکنولوژی قزاقستان و کشورهای خارجی تأسیس داده شده و فراهم آوردن شرایط مساعد برای تطبیق فعالیت اینواسیونی در ساحه تکنولوژی‌های اطلاعاتی و کمونیکاسیونی
нигаронида шудааст. маврид ба зикри хос аст ки моҳи июли соли ҷорӣ бо ташаббуси навбатии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қатъномаи маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид нақши зеҳни сунъӣ дар фароҳам овардани имконоти навин барои рушди устувор дар Осиёи Марказӣ қабул шуд ки ба ҳайси аввалин ҳуҷҷати байналмилалӣ ба раванди татбиқи зеҳни сунъӣ дар сатҳи минтақавӣ таваҷҷӯҳ медиҳад. ин ташаббус имкон медиҳад ки тавассути истифодаи самарабахши технологияҳои рақамӣ ва зеҳни сунъӣ заминаҳои муносиби ноил шудан ба ҳадафҳои рушди устувор фароҳам оварда шаванд. дар робита ба ин раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ омӯзиши фаъолияти босамар ва таҷрибаи технопарки Астана ҳабро дар ин самт муфид арзёбӣ намуданд. 27 август дар доираи барномаи сафари расмӣ дар ҷумҳурии Қазоқистон раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо раиси маҷлиси парламенти ҷумҳурии Қазоқистон Эрланд Кашанов мулоқот намуд. дар мулоқот вазъ ва дурнамои густариши муносибатҳои дуҷонибаи Тоҷикистону Қазоқистон мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. муколамаи мунтазам ва боэътимоду самимии сарони давлатҳо дар тақвияти муносибатҳои ду кишвар ки дорои фарҳанг, арзишҳои маънавӣ ва анъанаҳои деринаи ҳамҷаворӣ мебошанд, муҳим дониста шуд. зикр гардид ки робитаҳои байнипарламентӣ чун ҷузъи муҳими муносибатҳои ду кишвари дӯст ба шарофати талошҳои муштараки ҷонибҳо пайваста рушд мекунанд. ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ аз самтҳои муҳими муносибатҳои байни ду кишвар арзёбӣ гардид. ҳамчунин аҳамияти фаъолгардонии сармоягузорӣ дар амалигардонии лоиҳаҳои муштарак дар самтҳои афзалиятноки иқтисодиёт пеш аз ҳама тиҷорат, сохтмон, нақлиёт, телекоммуникатсия, саноат, энергетика, кишоварзӣ, рақамикунонӣ ва инноватсия зикр карда шуд. дар доираи музокирот ҷонибҳо ба масоили рушди ҳамкории фарҳангиву гуманитарӣ ба хусус тавсияи равобит дар бахшҳои маорифу фарҳанг таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд. бо назардошти вазъи феълӣ дар арсаи байналмилалӣ ва минтақа зарурати густариши ҳамкориҳо дар самтҳои мудофиа ва амният мавриди таъкид қарор гирифт. 27 август дар идомаи сафари расмии худ дар Қазоқистон раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо ҳокими шаҳри Остона Женис Касимбек мулоқот анҷом доданд. зимни мулоқот ҷонибҳо ҳолати кунунӣ ва дурнамои тавсияи ҳамкориҳо байни бародаршаҳрҳо ва пойтахтҳои ду кишвар Душанбе ва Остонаро баррасӣ намуданд. зикр гардид ки муносибатҳои шарикии стратегӣ ва ҳампаймонӣ бо ҷумҳурии Қазоқистон ҳамчун яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. таваҷҷӯҳи махсус ба раванди мусбати ҳамкориҳои дуҷониба дар самти робитаҳои байнипарламентӣ байни минтақаҳо аз ҷумла густариши ҳамгироии бисёрҷониба дар сатҳи пойтахтҳо равона гардид. аз пешрафту комёбиҳои шаҳри Остона ба сифати маркази сиёсӣ, иқтисодӣ, фарҳангӣ ва илмии Қазоқистон дар самти рушди устувор ва беҳбуди сатҳи зиндагӣ истиқбол карда шуд. дар ин зимн бо масъалаҳои густариши муносибатҳои бародаршаҳрӣ ва тавсияи ҳамкориҳо дар бахшҳои иқтисод, сармоягузорӣ, фарҳанг, маориф, технологияҳои муосир, ҷавонон, варзиш ва сайёҳӣ таваҷҷӯҳ дода шуд. ҷонибдории инҷониб аз кӯшишҳои соҳибкорону сармоягузорони шаҳри Остона ҷиҳати истифодаи зарфиятҳои фазои мусоиди сармоягузории шаҳри Душанбе иброз гардид. ба таҷрибаи Остона дар бахшҳои бунёди марказҳои муосир, иншооти инфрасохторӣ, логистика, таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва баргузории чорабиниҳои оммавӣ ҳавасмандӣ зоҳир карда шуд. дар шароити имрӯза табодули таҷриба дар масъалаҳои рушди устувор, рақамикунонии муҳити шаҳрӣ, инфрасохтори нақлиётӣ, экология, ободонӣ ва сарфаҷӯии энергия муҳим шуморида шуд. 27 август раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ баъд аз анҷоми сафари расмӣ аз шаҳри Остонаи ҷумҳурии Қазоқистон ба ватан баргаштанд. дар тӯли донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ бо иштироки ҳайати баландпоя аз ҷумҳурии мардумии Чин конференсия таҳти унвони модернизатсияи Чин баргузор гардид. дар кори он намояндагони сохтору мақомоти марбута ширкат варзиданд.
дар ҷараёни конференсия баромадкунандагон таъкид намуданд ки лоиҳаҳои дуҷониба ки ба модернизатсияи ҳарду кишвар мусоидат мекунанд боз ҳам фаъолтар рушд намуда дар доираи ҳамкории муштарак оид ба сохтмони камарбанд ва роҳ миқёси ҳамкории иқтисодии Тоҷикистон ва Чин пайваста афзоиш меёбад. ҷунибҳо ҳамкориҳоро дар соҳаи манбаъҳои нави энергия, иқтисоди рақамӣ, зеҳни сунъӣ ва тиҷорати электрониро афзал шуморида барои пешбурди чунин самтҳо изҳори назар намуданд. Бо таваҷҷӯҳ ба ташаббуси байналмилалии камарбанд ва роҳ, ҷонибҳо таъкид намуданд ки Тоҷикистон ҳамчун як шарики боэътимоди Чин дар минтақа мавқеи муҳимро ишғол намуда, саҳми назар аст дар густариши роҳҳои нақлиётӣ ва иқтисодии минтақавӣ мегузорад. Дар доираи ин ташаббус миқёси ҳамкориҳои иқтисодии ду кишвар пайваста афзоиш ёфта, имкониятҳои нав барои сармоягузорӣ ва татбиқи тарҳҳои стратегӣ фароҳам меояд. Иштирокчиёни конференсия изҳори назар намуданд ки ҳамкорӣ дар самтҳои нав аз қабили истифодаи манбаъҳои нави энергия, иқтисоди рақамӣ, зеҳни сунъӣ ва тиҷорати электронӣ метавонад такони ҷиддӣ ба рушди минбаъдаи иқтисодӣ бахшад. махсусан қайд гардид ки ворид намудани технологияҳои муосир дар бахшҳои энергетика ва рақамисозӣ на танҳо ба баланд бардоштани самаранокии иқтисодии Тоҷикистон мусоидат менамояд, балки имкони фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ, боло бурдани сатҳи хизматрасонӣ ва таҳкими рақобатпазирии иқтисоди миллӣ дар бозори байналмилалиро ба вуҷуд меорад. бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ҷиҳати пешгирии зӯроварӣ дар оила ва гиромидошти арзишҳои хонаводагӣ мизи мудаввар дар мавзӯи танзими муносибатҳои оилавӣ дар санадҳои меъёрии ҳуқуқии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба муайян намудани сабабу омилҳои пошхӯрии оилаҳо доир гардид. раёсати корбозанон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо мақсади иҷрои банди 13 нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе оид ба амалисозии барномаи давлатии рушди оила дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2024-2028 дар шаҳри Душанбе барои солҳои 2024-2026 ки бо қарори раиси шаҳри Душанбе аз 6 августи соли 2024 тасдиқ гардидааст, мизи мудавварро дар мавзӯи танзими муносибатҳои оилавӣ дар санадҳои меъёрии ҳуқуқии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба муайян намудани сабабу омилҳои пошхӯрии оилаҳо миёни кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва ниҳодҳои давлатие ки бевосита бо мақсади пешгирии зӯроварӣ дар оила фаъолияти самарабахш доранд доир намуд. дар кори мизи мудаввар муовини раиси шаҳри Душанбе Дилбар Одилзода, судяи суди шаҳри Душанбе, ёрдамчии калони прокурори шаҳри Душанбе, нозири зӯроварӣ дар оилаи шуъбаи вазорати корҳои дохилии 1 дар ноҳияи Шоҳмансур, масъулини раёсати тандурустии шаҳри Душанбе, бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе, ҳамзамон намояндагони воҳидҳои сохтории мақомот, муовинони раисони ноҳияҳои шаҳри Душанбе, мудирони шуъба ва бахшҳои корбозанон ва оила, масъулини шуъба ва бахшҳои сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳияҳои пойтахт, муассисаи давлатии маркази худшиносии бонувон дар шаҳри Душанбе, марказҳои саломатии шаҳрӣ ва дигар масъулин иштирок намуданд. тавре ки маърузачиён дар баромади худ қайд намуданд, мизи мудаввари имрӯза дар асоси нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе оид ба амалисозии барномаи давлатии рушди оила дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2024-2028 ва барномаи давлатии оид ба пешгирии зӯроварӣ дар оила дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2025-2030 ки бо қарори дахлдори раиси шаҳри Душанбе ба тасвиб расидааст баргузор гардида, ҷиҳати вусъат бахшидани фаъолияти масъулин оид ба ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои аъзои оила, пойдори оилаҳо ва ба роҳ мондани ҳамкории мутақобила мусоидат хоҳад кард. сабаби дигари пошхӯрдани оилаҳо дар он аст ки бисёре аз падару модарон фарзандонро бе муоинаи пешакии тиббӣ хонадор карда вазъи саломатии онҳоро ба эътибор намегиранд. ин масъала барои хушбахтии оилаҳои ҷавон ва таваллуди насли солим бисёр муҳим аст. дар ин раванд на ҳамаи онҳо аз ин ҳуқуқи муқаррар намудаи қонун истифода мекунанд. дар баъзе ҳолатҳо оиларо бар пояи суннати авлодӣ байни хешу табор барпо мекунанд. натиҷаи чунин амалҳо ба таваллуди фарзандони маъюб ва пошхӯри оила оварда мерасонад. изҳор гардид дар идомаи мизи мудаввар. мақсад аз баргузории чорабинии мазкур таҳкими санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ вобаста ба ҳифзи манфиатҳои аъзои оила, ошкор пешгирӣ ва барсарасозии сабаб ва шароитҳои ба зӯроварӣ дар оила мусоидаткунанда, пешгирии пошхӯрии оилаҳои ҷавон, инчунин андешидани тадбирҳои фаврӣ оид ба пешгирии ҳолатҳои номатлуб дар оила мебошад. дар доираи нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ҷиҳати беҳтар намудани вазъи хизматрасонии нақлиёти ҷамъиятӣ дар пойтахт вохӯрии гурӯҳи корӣ бо кормандону ронандагони ширкатҳои нақлиётии кироявӣ доир гардид. муҳтавои суҳбату мулоқоти масъулини соҳаи нақлиёт бо ронандагон дар гузориши навбатии барнома.
дар асоси нақшаи чорабиниҳои тасдиқнамудаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо мақсади тавқияти сатҳу сифати хизматрасонӣ дар фаъолияти нақлиёти ҷамъиятӣ, риояи фарҳанги миллӣ, қоидаҳои ҳаракат дар роҳ, одоби муошират ва этикаи касбии ронандагон, аъзои гурӯҳи корӣ дар ҳайати роҳбарияти муассисаи давлатии коммуналии Душанбе нақлиёт хадамотрасон, шӯъбаи нақлиёти дастгоҳи раиси шаҳри Душанбе, шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе, раёсати хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт дар шаҳри Душанбе, лоиҳаи корти шаҳрӣ ва масъулини ҷамъиятҳои нақлиётӣ бо ронандагони ҷамъиятҳои нақлиётии кироякашии таксӣ, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Олуча авто ва ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Ковён суҳбату мулоқот доир карданд. гуфта шуд ки ронандагӣ махсусан ронандаи нақлиёти истифодаи умум ба машғулияти хизматрасонӣ дохил мешавад ва ронандагон хизматрасон ҳастанд. дар вохӯрӣ бо ронандагон доир ба арзу шикояти шаҳрвандон нисбат ба фаъолияти баъзе ронандагоне ки ҳангоми хизматрасонӣ қоидаҳои ҳамлу нақли мусофирбариро риоя намекунанд, ҳамзамон бо мусофирон дағалона рафтор намуданд, изҳори нигаронӣ карда шуд. ҳамчунин оид ба одоби муошират, инчунин пешгирии ҷавонон аз фарҳанги бегона, шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои номатлуб суханронӣ намуданд. дар вохӯрӣ гуфта шуд ки тибқи ҳисоботи омори мусофирони таксӣ дар шаҳри Душанбе зиёд шудааст. ин нишондод гувоҳӣ аз он медиҳад ки сатҳи зиндагии сокинон ва меҳмонони пойтахт сол аз сол беҳтар гардида, дар ин замина талабот ба хизматрасонии таксӣ ҳам афзоиш ёфтааст. давоми чанд соли охир паркҳои нақлиётии пойтахт мутобиқ ба талаботи давру замон таҷдид карда шуд ва имрӯз ба мусофирон навтарин нақлиёти ҷамъиятӣ хизматрасонӣ мекунанд. ҳамчунин қайд гардид ки вақте талабот ба хизматрасонӣ ҳаст, бояд тамоми қоидаҳои ҳамлу нақли мусофир ва бағоҷ риоя шавад. тақозо гардид ки ронандагони нақлиёти ҷамъиятӣ вазифа доранд ки бо либоси махсуси корӣ ва риояи қоидаҳои тозагию санитарӣ ба кор бароянд, ҳангоми равоо ба дигар иштирокчиёни ҳаракати роҳ халал нарасонанд ва қоидаҳои ҳаракат дар роҳро ба таври ҳатмӣ риоя намоянд. нақлиёти ҷамъиятӣ ва таъмини сокинон бо он яке аз масъалаҳои муҳим дар самти коммуналӣ ва хизматрасонии шаҳри Душанбе ба ҳисоб меравад. ҳамин аст ки аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ба ин масъала таваҷҷӯҳи хоса равона мегардад. дар шаҳраку маҳаллаҳои пойтахт мунтазам чорабиниҳои омӯзишиву иҷтимоӣ аз ҷониби сохтору мақомоти гуногун роҳандозӣ карда мешавад. тадбири навбатӣ дар самти рушди ҳунармандӣ ва тақвияти корҳои идеологӣ дар маҳаллаи Фалакон аз ҷониби Кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Шомансур ташкил шуд. бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои раиси муаззами ҳизби халқии демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати шиносоӣ пайдо намудан аз вазъи зиндагии сокинон, истифодаи самараноки заминҳои назди ҳавлигӣ, нигоҳдории маводи кофии озуқа барои фасли зимистон, инчунин тарғибу ташвиқи расму русум, анъанаҳои хоси миллӣ, намоиши ҳунарҳои мардумӣ, пухтани хӯрокҳои миллӣ, тарғиби пӯшиши либоси миллӣ ва эҳёи суннатҳои неки ниёгон, боздиди ҳизбиён бо усули хона ба хона ва маҳалла ба маҳалла аз хонаи истиқоматӣ ва замини назди ҳавлигии сокини маҳаллаи Фалакони ноҳияи Шоҳмансур Усмонов Комилҷон доир карда шуд. дар раванди ин тадбир муовини раиси ҳизби халқии демократии Тоҷикистон Абдуллозода Умеда, муовини раиси шаҳри Душанбе Одилзода Дилбар, раиси Кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Шоҳмансур, масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансур, намояндагони сохторҳои ҳизбии ноҳияҳои пойтахт ва фаъолони ҳизб ширкат варзиданд. дар ҷараёни чорабинии мавриди назар гурӯҳи корӣ бо заминҳои назди ҳавлигӣ, истифодаи самаранок ва истеҳсолу захираи маводи хӯроквории хонадон шинос шуда, зимни суҳбат бо аҳли оила оид ба захираҳои маводи ғизоӣ барои фасли зимистон, истифодаи мақсадноки замин ва беҳтар намудани шароити иқтисодии оила изҳори қаноатмандӣ намуданд. дар ин радиф аз ҷониби аҳли оила ва дигар сокинони маҳалла намоиши ҳунарҳои мардумӣ, омода намудани хӯрокҳои миллӣ, намоиши духтани нақшу нигори миллӣ аз қабили чакандӯзӣ, намоиши сару либоси миллӣ ва дигар анъанаҳои хоси миллӣ пешкаши гурӯҳи корӣ ва иштирокдорон гардонида шуд.
دسته منتخب تاجیکستان با بازی دوری اولی کافا نیشنز کاپ 2025 مقابل تیم ملی هندوستان آمادگی می‌بیند. در حال حاضر در هیئت تیم ملی تاجیکستان 19 بازیگر قرار دارد. لگیونرها دیرتر با هیئت منتخب کشور همراه می‌شوند. دسته منتخب تاجیکستان بازی افتتاحی خود را در کافا نیشنز کاپ 2025 در گروه بی با تیم هندوستان انجام می‌دهد. این واخوری روز 29 آگوست در ورزشگاه مرکزی حصار برگزار گشته ساعت 23 آغاز می‌گردد. در دوره سفرش به دوشنبه امباسادور برنامه جهانی فوتبال برای مکتب‌های فیفا خریستوف ستویچکوف در تمرین‌های تیم ملی تاجیکستان شرکت نمود. غالب توپ طلایی 1994 از مرکز تکنیکی فدراسیون فوتبال تاجیکستان در ورزاب دیدن کرده با بازیگران و هیئت مربیان صحبت نمود. ستویچکوف با هر یک بازیگر صمیمانه شناخته شده تیم ملی تاجیکستان را دستگیری نمود و با آنها در مسابقه در پیش ایستاده کافا نیشنز کاپ 2025 که 29 آگوست در ورزشگاه مرکزی شهر حصار آغاز می شود بردباری تمنا کرد. بینندگان گرامی، در همین جا برنامه اطلاعاتی وقت به انجام می رسد. برنامه های دیگر تلویزیون دوشنبه ادامه دارند. خیر، سلامت باشید.